дар вилояти Суғд 502 адад ҷиноятҳои терроризму экстремистӣ ошкор ва ба қайд гирифта шудааст ки байни онҳо занон ва ноболиғон низ мавҷуданд. Дар ин бора субҳи имрӯз санаи 27 август прокурори вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода ҳангоми баргузории шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят иттилоъ дод. Таъкид карда шуд ки барои саривақт ошкор намудани ҷиноятҳои терроризму экстремистӣ корҳои ҷустуҷӯӣ идома дорад. ин гурӯҳҳои террористӣ барои анҷоми амалҳои ваҳшиёнаи хеш ба мазҳабу дин такя мекунанд, вале куштору ғоратгарӣ, ваҳшоният, хунрезӣ, одамрабоӣ ва хатареҷӯркунӣ нисбати аҳолии осоишта бо арзишҳои динӣ бахусус дини мубини ислом алоқамандие надорад. мавриди зикр аст ки дар зарфи солҳои охир бисёр мамлакатҳои дунё ҳадафи амалҳои харобкоронаи террористон қарор гирифта, бар асари ҳамлаҳои террористӣ ҳазорон нафар аҳолии осоишта ба ҳалокат расида, миллионҳо нафар макону манзили зисташонро тарк карданд. таҳлилҳои прокуророн нишон медиҳад ки фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят дар пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ террористӣ дошта бештар гардида, содиршавии он дар сатҳи вилоят рӯй ба камшавӣ ниҳодааст. дар давраи ҳисоботӣ ҷиноятҳои ошкор гардида 316 ададро ташкил медиҳад ки нисбати 434 нафар оғоз ва тафтиш карда шуда, 69 адади он нисбати 135 нафар бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба суд ирсол гардидааст. шахсони гунаҳкор маҳкум гардиданд. шумораи айбдоршавандагон 434 нафар буда, сокинони шаҳр Новиҳои Истарафшан 101 нафар, Исфара 69, Богиҷон Ғафуров 56, Панҷакент 33, Аш 33, Хуҷанд 27, Деваштич 18, Шонибодон 18, Спитамен 13, Ҷавор Расулов 9, Масчо 11, Гулистон 6, Зафаробод 5, Бустон 8, Истиқлол 3, Айни 2 ва Шаҳристон 2 нафар мебошанд. вобаста ба парвандаҳои ҷиноятӣ аъзои ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ ва иттиҳодияҳои ҷиноятии давлати исломии ироқшон 153 нафар, бародарони мусулмон 48 нафар, ҳизби исломии Туркистон 34 нафар, Салафия 71, ҳизбу таҳрир 22, ҳизби наҳзати исломӣ 19, гурӯҳи 24 30, таблиғ 9, Толибон 8 нафар, Ҷундуллоҳ 1, Ҷабҳатлон Нусра 4, Ансоруллоҳ 9 ва Алқоида 4 нафар мебошанд. дар давраи ҳисоботӣ нисбати 48 нафар занҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва тафтиш карда шудааст ки онҳо асосан сокинони шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Исфара, Спитамен, Зафаробод ва Истиқлол мебошанд. ташвишоварии масъала дар он мебошад ки ин занҳо аз ҷониби шахсони наздикашон ба ин гурӯҳҳои тундгаро ҷалб ва шомил гардиданд. масалан, сокини шаҳри Истиқлол Ахмедова соли 2014 ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Федератсияи Русия рафта, бо даъвати шавҳараш ба ташкилоти террористию экстремистии давлати исломӣ шомил гардида, ҳоло дар ҷангҳои Сурия иштирок мекунад. ҳамчунин сокинони шаҳри Новии Истарафшан Юсупов Д, Юсупов О, Ҳоҷиева З, Ҳоҷиева Г, Спитамен, Турсунбоева З ва Набиҷонова, Исфара Насриддинова, Зафаробод Иракова бо даъвати наздиконашон ба сафи ташкилоти экстремистӣ террористии давлати исломӣ шомил гарда, ҳоло дар ҷангҳои Сурия иштирок доранд. дар ин давра 107 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 126 нафар ба моддаи 401 илова 1 кодеси ҷиноятӣ, яъне барои ҷалб ба иштироки шаҳрвандони Тоҷикистон ва воҳидҳои мусаллаҳ дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрои дигар давлатҳо оғоз ва тафтиш карда шуда, 3 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 3 нафар ба суд ирсол гарда ба ҳукми суд маҳкум гаштанд. сокини шаҳри Исфара Мадияров бошад, дубора даст ба ҷиноят задааст. бино ба иттилои Иброҳим Саидзода, сардори шӯъбаи муқовимат бо терроризм, экстремизм ва назорати иҷрои қонунгузориҳо оид ба амнияти миллии прокуратураи вилояти Суғд аз моҳи ноябри соли 2019 фаъолияти худро дар ташкилоти экстремистию террористӣ Даъват ул Таблиғ дубора оғоз намудааст. вай сокинони шаҳри Исфараро барои шомил шудан ба ин ташкилоти мамнӯъ даъват намудааст. ин яке аз мисолҳои равшан мебошад ки дар ҳудуди вилояти Суғд кормандони ҳифзи ҳуқуқ дастгир ва нисбаташон чораандешӣ карданд. дар давраи таҳрирӣ 67 парвандаи ҷустуҷӯи нисбати ҷиноятгорон дар Португол буда, бинобар татбиқи эзоҳ ва санади афт қатъ карда шудааст ки инҳо сокинони шаҳри Ноҳияи Хуҷанд 16 нафар, Аш 10, Богиҷон Ғафуров 7, Исфара 10, Масчо 6, Панҷакент, Ҷабор Расулов, Зафаробод, Деваштич, Истарафшан
3 نفری سپیتامین 2 و اینی 1 نفر می باشد. شماره جنایتکاران دستگیر شده باشد در این دوره 12 نفر بوده برای ریاست مبارزه ضد جنایت‌های متشکل 7 نفر و شعبه کارهای داخلی در ولایت اورژان و فروش 2 نفر برای ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت مقامات امنیت ملی و مقامات کارهای داخلی در ولایت 8 1 نفر است. در ولایت سوغ 82 حالت تحصیل علمی دینی به اجازت رسما به قید گرفته شده است که این حالت‌ها بیشتر در شهر و ناحیه‌های استرافشان، باباجان غفاروف و پنجکند زیاد میباشد. در شماره عمومی قانون ویرانکنی آشکار گردیده در 23 حالت 71 نفر نابالغان به تعلیمات غیر رسمی فرا گرفته شدند که نسبت والدان آنها با ماده 90 پرونده حقوق ویرانکنی ماموری آغاز و به جوابگیری ماموری کشیده شدند. یکی از عامل‌های دیگر ظهور یافتن خوف و جامعه این خرافات پرستی و تعلیمات غیرقانونی دینی میباشد. در ولایت 82 حالت تدریس علمی دینی به اجازت معین گردیده است که از این در سال 2020 66 حالت و 6 ماه سال جاری 36 حالت آشکار گردید و شهر نوحه استرافشان 11 بابوجان و فروف 13 پنجکند 8 جبار رسولوف 7 مسجد 5 خوجند 8 بوستان 6 اسفره 4 سپیتامین 5 گلستان 4 دیوشیج 2 کوهستان مسجد 4 حالت کانیبادام 1 ظفرآباد 3 و عینی 1 حالتی راست می‌آید. در شورای هماهنگسازی کارمندان مقامات حفظ حقوق ولایت سوغ 2 مسئله مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم و مبارزه با جنایت‌های اوباشی مورد تحلیل، تحقیق و بررسی قرار گرفت. هدف سری وقت پیشگیری و آشکار نمودن جنایت‌ها در سطح ولایت و پیشگیری نمودن کمبودی‌ها در این سمت به حساب می‌رود. گزارش مفنوشکور و نسیم رحیمов برای برنامه تلاوتی خبر.